алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ҳама каса. ҳозир ман барои завтра блинчик тайёр кардистам. ман ҳозир ҳами хело сеташа пухтам. ҳозир давомаша боз мепазам. ина блинчикҳои моям пухта тайёр шуданд. ҳозир мо завтра мекунем. барои мо иштиҳои том, агар шумоям хурдеста бошем, ба шумоям иштиҳои том. мо дина ҳамихали мантупаза харидем. имрӯз хостам ки барои бегоҳ каме манту тайёр кунам. кани дар ин чӣ хел манту мебиёяд. мо мантупазак надоштем, манту тайёр намекардам. акнун харидем. хостам ки якум бор манту тайёр кунам. кани чӣ хел мебиёмада бошад, ба шумо нишон медиҳам баъд. ана дӯстон, мантуи моям тайёр шуд. бениҳоят мантуи бамазза омад. марҳамат кунед шумоям. имрӯз каме ман кор доштам, ба берун набаромадем. манту пухтам. шавҳарам бо футбол рафтагиянд. агар ки барвақт даромаданд, иншаалло берун мебароям, боз ба шумо снимат мекунам. ҳавои мо имрӯз каме хунукай. дина бегоҳам хел борон борид. ҳозир шамол хунукай. агар бинем ки ҳаво нағз бошад, баъд бегоҳтарак ба берун мебароям. агар не, паго иншаалло ба берун мебароям. ҳавои шумо чӣ гуна аст? шумо чӣ ҳол доред дӯстонам? бачаи ман аллакай калон шудай. ҳамин хел мультикаш мемонам. да ҳамин качеликаш мешинонам. мультик тамошо карда мешинад. ин телевизори мои аҳамият надиҳен. ин созай, ин хеле биҷур-биҷурак намекунад. намедонам барои чӣ вақте да камера нишон медиҳам, ҳамин хел биҷур-биҷурак мекунад. боз намедонам ки аз ин мультик ин чӣ мефаҳмида бошад. хандида мультик тамошо мекунам. мошалло. Сообщение о пожаре и записывает адрес, а затем отправляет туда пожарно-спасательный отряд. Диспетчер. бачаҷони ман мультик тамошо карда хобаш бурдестай. мультикамонам хел мондам рафтестай ки хобаш бурд, баъд мекушам. ай чашмоша кушод, бедор шуд. уста хобуш бурдестай. ҳамин чизи нағз ёрдамчида. дӯстони азиз, дина мо каша харидагӣ будем. нишон дода будам ба шумо фруктяняня рисовая каша. ина ман тайёр кардам. каме додам, кӯдак хӯрд, маҳқул шуд. дарши ман додан мегирамша. та як рӯз як борам ақаллан диҳам, хеле нағз мешад. ин косачае ки харида будем дина, ина ҳозир бинед чӣ хел косачаи нағз. тагаш хеле чизи часпак дорад, да замин меистад. кӯдакам калонам бошад, хурдеста бошад, наметавонад гирифта, наметавонад резонда. боз вай қатияшам хел қошуқча дорад. надаҳнак шуда мешуви, қошуқчаша мемонӣ. инҷа кушода мешад. хулоса кашаи нағз. шумо чӣ гуна каша мечиҳед кӯдакотонда? агар ягон тавсия бошад, ҳатман нависед. гӯям ин дина гулҳои овардагиашон барои ман иноя просто дадорин об гирифта ҳамин хел да ваза гузоштам. намедонам ин аллакай уже пажмурда шудестай. бинен гули сафед уже пажмурда шудестай. мехостам ки ба шумо гӯям, ягон кас агар донад гулро чӣ хел нигоҳ доштан дар кор, илтимос мекунам аз шумо нависен дар комментария. ман баъзе вақт фаҳмидагӣ будам ки гулро дар об як-ду қошуқ шакар мемонию, меандозию, баъд гулро мегузорӣ. акнун намедонам. ман просто ҳамин хел об гирифтаму мондам. ҳамин хеле мекунам, не ки гуло бисёр намеистад. камтар як-ду рӯз меистад, уже безеб мешад, мепартамшон. агар ки ягон тавсия бошад да шумо, ҳатман ба ман гӯед. ман
اجرا میکنم تا که گلهایم همه خل همه وقت رنگین و خوشرو باشند.